20 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Леваканд ба нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд ташриф оварда агрегати рақами сеюми ин иншооти муҳими гидроэнергетикии мамлакатро ба кор дароварданд. Агрегати мазкур ки баъди таҷдиду навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, 49 мегаватт тавоноӣ дошта, дақиқияти кори он бо гузоштани танга муайян карда шуд. Ҳамин тавр кори агрегат ҷавобгӯи талабот арзёбӣ гардид. Нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд бо иқтидори лоиҳавии 240 мегаватт аз ҷумлаи шашумин нерӯгоҳҳои амалкунандаи маҷрои дарёи Вахш ба ҳисоб меравад. Лозим ба ёдоварист ки сохтумони нерӯгоҳи мазкур соли 1956 оғоз гардида, аввалин агрегати он соли 1962 ба кор дароварда шудааст. Бинобар сабаби истифодаи тӯлонӣ қисми зиёди таҷҳизоти электромеханикӣ ва гидромеханикии нерӯгоҳ ва дастгоҳҳои тақсимкунандаи кушодаи он фарсуда шуда буданд. Дар нерӯгоҳи мазкур дар давоми қариб 6 сол ба ҷуз аз таҷдиди як агрегат дигар ҳеҷ гуна корҳои нафсозӣ анҷом дода нашуда буд. Бинобар ин соли 2011 байни ҳукумати мамлакат ва Бонки Осиёи рушд оид ба амалӣ намудани лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд созишномаи грантӣ ба маблағи зиёда аз 1 миллиард сомонӣ ба имзо расонида шуд ва татбиқи он расман соли 2016 оғоз гардид. Мақсад аз татбиқи лоиҳа баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ, таъмини кори муназзам ва самаранок ва мутобиқ намудан ба стандартҳои муосири техникӣ ба шумор меравад. Дар асоси созишнома лоиҳа аз ду қисмат иборат буда, даври якуми он пурра иваз кардани 5 агрегат, 2 автотрансформатор, бунёди бинои нави идоракунӣ ва дигар корҳои ба он алоқаманд ва қисмати дуюми лоиҳа таҷдиди дастгоҳҳои тақсимкунандаи кушодаи 220-110 киловолтаро дар бар мегирад. Айни замон дар қисмати якуми лоиҳа барқарорсозии таҷҳизоти истеҳсоли нерӯи барқ ҷараён дорад. Татбиқи марҳилаи якуми лоиҳаро корхонаи муштараки Синаҳайдро Ҳайдрочайна ба уҳда дошта, пас аз таҷдиду навсозӣ соли 2018 агрегати рақами 5 бо тавоноии 49 мегаватт, соли 2019 агрегати рақами 6 бо иқтидори 49 мегаватт ва соли 2020 агрегати рақами 2 бо тавоноии 45 мегаватт ба кор дароварда шуд. Ҳамчунин дар асоси лоиҳа то ин муддат иваз намудани 2 автотрансформатор, барқарорсозии 4 крани борбардор, таъмири бинои толори мошинҳои нерӯгоҳ, нафсозии бинои идоракунӣ, дарвозаҳои обгузари сатҳи поёнӣ ва болоӣ, бинои об ва равғанҷудокунандаи садамавӣ, корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили чапи дарё ва соҳили чапи канали пайвасткунанда, насби дастгоҳи кушодаи тақсимоти барқ ба анҷом расидааст. Дар ҳоли ҳозир таҷдиду навсозии гидроагрегати рақами 1 идома дорад. ҳаҷми корҳои иҷрошуда дар агрегати мазкур зиёда аз 60%-ро ташкил медиҳад. тавонои нерӯгоҳ пеш аз таҷдид 240 мегаваттро ташкил медод. Ин иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳро дар бар мегирифт. Вале дар асл иқтидори кории нерӯгоҳ дар ҳамон давра 165 мегаваттро ташкил медод. ин аз он шаҳодат медод ки таҷҳизотҳои нерӯгоҳ таи истифодабарии солҳои тӯлонӣ фарсуда ва корношоям гашта, он иқтидори лоиҳавие ки дар байномад гирифта шуда буд, он иқтидори лоиҳавиро истеҳсол карда наметавонист. Бинобар ин зарур омад ки нерӯгоҳи мазкур аз нав таҷдид аз навсозӣ карда шавад. Айни замон генераторҳои дуюму панҷуму шашум ба пуррагӣ таҷдид аз навсозӣ гардиданд. Генератори сеюм ҳам ба истифода дода шуд ва корои таҷдид аз навсозӣ дар гидроагрегати рақами 1 бошад бо маром идома дорад. Айни замон иҷрои шикорҳо 63%-ро дар бар гирифта, тибқи нақша мо ҳаракат мекунем ки то арафаи ҷашни истиқлолият генератори мазкур, яъне генератори якум низ ба мавриди истифодабарӣ қарор дода шавад. боиси ифтихору фарҳамандист ки 18 ноябри соли 2016 бо ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар худи нерӯгоҳи Сарбанд санги асос гузошта шуда буд барои аз навсозӣ. Имрӯз агрегати сеюми нерӯгоҳи Сарбанд ба кор дароварда шуд ва дар баробари оне ки нерӯгоҳи Сарбанд солҳои тӯлонӣ фаъолият намуда буд, аз ҳамин сабаб иқтидоре ки пештар ба кор дароварда буданд гум карда буд. Имрӯз бошад бо ташаббуси пешвои муаззами миллат иқтидори нерӯгоҳ зиёд карда шуд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо ҷараёни корҳои анҷомёфтаи таҷдиду навсозӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд баҳои баланд дода масъулонро вазифадор сохтанд ки дар қисматҳои дигари ин иншооти муҳими стратегии мамлакат тадбирҳои навсозӣ сифатан хуб ва бо риояи меъёрҳои пазируфташудаи ҷаҳонӣ ба охир расонида шавад. дар қисми дуюми лоиҳа консорсиуми Genser General Electric Turkiya тибқи шартнома бо ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик барқарорсозии зеристгоҳҳои барқии 220 ва 110 киловолтро пурра ба анҷом расонид. барқарорсозии дастгоҳҳои тақсимкунандаи кушодаи 220 киловолт ва 110-35-6 киловолт бо назардошти пурра иваз намудани таҷҳизоти асосию ёрирасони онҳо аз ҷумла иваз намудани трансформаторҳои қудратӣ, трансформаторҳои шиддат, трансформаторҳои ҷараён, дастгоҳҳои тақсимкунандаи комплектии 6 киловолт, васлакҳои равғанӣ, ҷудокунакҳо, хатҳои интиқоли барқи мавҷуда дар ҳудуди нерӯгоҳ, хати нави интиқоли барқи 220 киловолт ва биноҳои идоракунӣ дар доираи қисмати дуюми лоиҳа амалӣ карда шуд. бешубҳа ивазшавии агрегатҳо ва барқарорсозии худи нерӯгоҳ ба шабакаи энергетикии кишвар фоидаи бениҳоят калон меорад. лоти ду ҳамчунин соли гузашта моҳи май мавриди истифодабарӣ қарор дошт ки аз ивази дастгоҳҳои тақсимоти кушодаи 220 ва 110 киловолт иборат буд ва онҳо аллакай аз ҷониби барқи тоҷик дар истифодабарӣ қарор доранд ва ивази агрегатҳои нерӯгоҳ бошад. баъд аз ба истифода додани агрегати се боз як агрегат дига мемонад ки вай ҳам дар давоми соли ҷорӣ дар охири соли ҷорӣ мавриди истифодабарӣ қарор гирифта мешавад. дарвозаи асосии обпарто айни ҳол дар таъмину барқарорсозӣ буда санҷиши кории ин дарвозаи асосӣ моҳи апрели соли ҷорӣ ба нақша гирифта шудааст. корҳои сохтмонӣ бошад аз қабили соҳилмустаҳкамкунии соҳили чапи дарё ва соҳили чапи канали васлкунанда бо габиён ба анҷом расидааст. ҳамчунин сохтмони бинои сеошиёнаи нави маркази идоракунии мошинҳо ба истифода дода шуда рангубори деворҳои толори мошинҳо аз берун ва бетонгирии майдони корҳои автотрансформаторҳо анҷом ёфтааст. айни замон корҳое ки анҷом наёфтааст ин васлкунии агрегати рақами 1, корҳо дар системаи сифон, майдони кории болооб ва канораҳои зериобии дарвозаи корӣ ва таъмирии обпарто мебошад. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи лоиҳаи мазкур агрегатҳо, трансформаторҳо ва дигар таҷҳизоти барқӣ аз ҷумҳуриҳои Олмон, Италия, Ҳиндустон, Чин ва Қазоқистон ворид карда шудаанд. таъкид кардан ба маврид аст ки бо назардошти кӯҳнаю фарсуда будани таҷҳизоти электромеханикӣ ва гидромеханикии нерӯгоҳ то оғози лоиҳа иқтидори миёнаи он 165 мегаваттро ташкил менамуд. дар натиҷаи татбиқи лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳ аз 240 мегаватт ба 270 мегаватт бардошта шуда сатҳи хизматрасонӣ дар нерӯгоҳ ва таҳвилу таъминоти нерӯи барқ ба таври назаррас баланд хоҳад гардид.